oyo medoned. дар Куба шахсест ки 60 сол хоб накардааст. ин шахс деҳқони кубагии Висенти Медина мебошад, ки гирифтори бемории бехобӣ аст. ӯ аз 4-солагӣ инҷониб хоб накардааст. ин рафтори ӯ табибонро дар тааҷҷуб мондааст. ҳашаротҳое мавҷуданд, ки як ё якчанд рӯз зиндагонӣ мекунанд. ин гуна ҳашаротҳоро қатори якрӯзаҳо меноманд. шутурҳо баъд аз ташнагии сахт тақрибан аз 140 то 350 литр обро менӯшанд. гаҳвораҷунбонак, ки ҳашароти дарранда ба ҳисоб меравад, дар 70 рӯз 147 ширинча, 41 пашшаи дарозфил ва 266 пашшаи хонагиро мехӯрад. занбурҳое ки баҳор ё тобистон пайдо мешаванд, ба ҳисоби миёна 35-40 рӯз, вале занбурҳое ки тирамоҳ зиндагонӣ мекунанд, то 8 моҳ зиндагонӣ мекунанд. сагмоҳии хурдтарин мистихтис мебошад, ки дарозияш 1 сантиметр аст. моҳиҳо дар як шабонарӯз баробари вазни худ об менӯшанд. агар занбурҳо одамро газанд, худашон мемиранд, чунки неши арашаклро доро мебошанд, ки онро аз дохили пӯст кашида гирифта наметавонанд ва ин боиси мурдани онҳо мегардад. занбури модина, ки малика ном дорад, дар баҳорон дар як шабонарӯз то 2000 тухм мемонад. занбурҳои модина пас аз бордор кардани занбурҳои нарина мемиранд. Oyo medoned.